шахсони ҳунарманд бо сохтани ашёҳои гуногун на танҳо ҳунари худро зинда нигоҳ дошта зиндагии худро пеш мебаранд, балки ҳоҷоти мардумро бо ашёи рӯзгордорӣ бароварда сохта ҳунари аҷдодиро аз насл ба насл мерос мегузоранд. Аз ин ро имрӯз сафи соҳибҳунарон зиёд асту бозору дуконҳо аз ашёи кандакоришудаи дастони ҳунармандон пур. Талабот ки ҳаст, эшон ҳамарӯза пайи заҳмат кашидану омода кардани маҳсулоти гуногун мегарданд. Азам Усмонов фарзанди дуюмии хона аст. ӯ ҳанӯз аз хурдӣ ба пешаи авлодӣ шуғл варзида ҳунари сандуқу гаҳворасозиро аз худ кардааст. ҳамин аст ки имрӯз дар баробари таҳсил дар донишгоҳ гоҳо ба гул андохтану ороиш додан ва ё сохтани сандуқу гаҳвора мепардозаду аз ин ҳисоб даромад ба даст меорад. ин ҳунара аз падарам ёд гирифтагим ака. тӯли ҳамин 12-13 сол шуд ки ҳамин ҳунар қати кор кардесем. аввал камтар қиин буд, ҳозир душвор нест. аввал мақсад намедонистем, нозукӣ дошт. ҳозир ҳамаша мефаҳмем. ака одами натона душвора ака. бини ёдгирӣ ҳичи душворӣ надорам. дар рӯз 4-5 сандуқ месозем хидмат. вақте ҳам падарам кор мекард, ҳамун дида шавқ овардем. ҳамин ҳунара аз худ кардем. яъне ки ин ҳунар ҳунари авлодист. нодир дориев нисбат ба ин ҷавонҳои соҳибҳунар таҷрибаи бештари кандакорӣ дорад. ӯ тамоми нозукиҳои сандуқу гаҳворасозиро медонад. аз ин ҷост ки барои ҷавонҳои дар атрофаш буда кӯмакрасону маслиҳатчӣ ба ҳисоб меравад. ӯ дар рӯи тахта нақшу нигор офарида сандуқу гаҳвораҳои сохташавандаро мувофиқи табъи мизоҷон омода месозад. ҳамин нафарҳое ки ҳаминҷа мебинен ҳамаш шогирдои худман 18 солши дар ҳаминҷа кор мекунам, машғулам ба ҳамин кандакорӣ. барои ман ягон душворӣ надорад. мақсад зиндагӣ ҳамаш айрӯи ҳамин 18 солши на россия мерем, на ҳечи наминҷа кор карда зиндагимона бурдесем. 2-3 соат барои як сандуқа тайёр кардан вақт лозим аст. бояд гуфт ки асосан дар ин ҳуҷраи хурди кандакорӣ ҳама аъзои оила кор мекунад. аз ин рӯ баъзан ҳатто кӯдакони хурдсоли хона бо шавқ пайи иҷрои вазифаи хеш мегарданд. вазифаҳо дар ин оила аллакай тақсимот шудааст. яке пайи тасвири нақшу нигор дар рӯи тахта, дигаре банди кандану ороиш додан, қисме ҳам машғули чиреш кардану рангу бор дар рӯи сандуқу гаҳвораҳои сохташуда мешавад. ба ҳамин усул рӯзи аъзоини ин хонавода бегоҳ мешаваду ризқи рӯзияшон пайдо.